салом дӯстон, легендаи Реал Мадрид нимҳимоятгари олмонӣ Тони Кросс расман эълон намуд ки пас аз анҷоми Евро 2024 ба корномаи варзишии худ хотима мебахшад. Ин аксари корбарони шабакаҳоро дар шок монд, чун гуфта мешуд ки Реал барои тамдиди ҳамкорӣ барои як соли дигар бо нимҳимоятгарони худ ба мувофиқа расида истодааст. Имрӯз мо барои шумо реаксияи футболбозони дастаи шоҳонаро ба тарки футбол кардани Кросс ҷамъ овардем. Ҳамзамон дар охир ба суханони Криштиану Роналду низ менигарем. ҳатман обуна шавед ва то охир наворо тамошо кунед. навори мо бо дастгирии ширкати ягекс омода шудааст ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеъ карда тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. дар ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мекунад. барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкае дар комментария буда дароед. ба ҳама муваффақият. ман интизор набудам ки ин паёми видеоро ба зудӣ мегӯям, аммо ман мехоҳам аз фурсат истифода бурда изҳор намоям ки ман Кроссро чӣ қадар қадр мекунам ва ӯ дар майдон ва берун аз он чӣ гуна рафтор дошт. барои ман шараф ва ифтихор буд ки ин лаҳзаҳоро бо ту мубодила кардам. ман ҳамеша бо ифтихор ба ёд меорам ки ман бо Кросс бозӣ кардам ва рӯзе ба фарзандонам мегӯям ки мо бо ӯ чӣ корҳоро анҷом додаем. ташаккур ба ту барои ҳама чизҳое ки ба дастаи мо овардӣ ва ҳамеша моро илҳом мебахшидӣ, аммо ҳамаш бо ин тамом намешавад. мо боз як ҳадафи охирини муштарак дорем, то ба қадри имкон видо кунем. ҷоми 15-уми лигаи чемпионҳо моро интизор аст. ту бо қарори худ моро ғамгин кардӣ. бозӣ бо ту яке аз беҳтарин ҳодисоти касбам буд. мо чанд вақт якҷоя будем ва ба чӣ нулӣ шудем. ту афсонаи Мадрид ҳастӣ. дӯсти ман, ба ту ҳама хушиҳои беҳтаринро таманно дорам. ин барои ман шарафи бузург аст. ман туро хело пазмон мешавам. гений, ин калимаи дақиқтариneст ки ман тавонистам туро тасвир кунам ва ин аз ҳама чизи сазовори ту аст. мо бо ту натиҷаҳои баландро соҳиб шудем ва дар пеш низ дастоварди бузург моро интизор аст. умедворам ту дар корҳои баъдият муваффақ мешавӣ. ташаккур барои ҳама чиз, алалхусус барои донишҳои наве ки дар тӯли ин солҳо аз ту гирифтам. мо туро дӯст медорем. имрӯз футбол хабари ғамангезро дар бораи рафтани бозингари афсонавӣ гирифт. ман шарафманд будам ки майдонро бо ту мубодила кардам ва аз солҳои охири карьераи бенуқсони худ лаззат бурдам. ту сазовори таъриф дар майдон ва берун аз он ҳастӣ. ташаккур ба ту ки барои ҳамаи мо намуна будӣ. чӣ қадар хушбахтем ки аз ту лаззат бурдем. нафари асосӣ, истеъдоди бузург ва далерии бузург, афсонаи мутлақи футбол. ман ту то охир Тони. мубодилаи ин қадар лаҳзаҳои махсус ва муваффақиятҳо бо чунин футболбози беназир ва шахси истисноӣ хело хуб буд. ту ҳамеша дар дастаи ман хоҳӣ монд. аз ҳаёти нав ва хотираҳои касби зебое ки дар он чанд боб боқӣ мондааст лаззат бар. ташаккур барои ҳама чиз Тони. бо ту тақсим кардани майдон чӣ шараф буд. ба ту дар оянда беҳтарин муваффақиятҳоро таманно дорам. мо низ дар корҳои ояндаи Кросс комёбиҳоро орзу дорем. ба ақидаи шумо ҷойгузини Тони дар ҳайати Реал Мадрид кӣ мешуда бошад? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то бозди дӯстон.